солҳои охир бо мақсади афзоиши мунтазами тавлиди маҳсулоти ватанӣ, муҳайё намудани ҷойҳои нави корӣ, истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум як силсила ислоҳоти муҳим амалӣ гардид. дар заминаи дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба соҳибкорон дар ҳудуди шаҳри Душанбе корхонаҳои нави истеҳсолӣ ба кор оғоз карданд. яке аз коргоҳҳои навтаъсис дар пойтахти кишвар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Зиркон мебошад. корхонаи коркарди санг санаи 17 сентябри соли 2019 бо ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ расман ба кор оғоз кард. зимни шиносоӣ бо фаъолияти корхона ба роҳбари давлат иттилоъ дода шуд, ки корхона дар як сол зиёда аз 180 000 метри мураббаъ сангро дар шаклҳои гуногун бо сатҳу сифати баланд коркард менамояд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонӣ ва васлу насби дастгоҳу технологияҳои муосир ба бунёдгузорон баҳои баланд дода, ҳамзамон ба онҳо ҷиҳати истифодаи самараноки захираҳои табиии мамлакат дар самти истеҳсоли маҳсулоти баландсифати ватанӣ дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои захираҳои бои табиӣ буда, сангҳои мармар, ки аз конҳои кишвари азизамон истихроҷ мешаванд, дар олам ба гурӯҳи сангҳои нодир шомил мебошанд ва аз лиҳози сифат ҳам навъи аъло дониста мешаванд. сарватҳои табиии Тоҷикистон заминаи табиии инкишофи иқтисодиёт мебошад. аз сарватҳои ғайримаъданӣ, сангҳои қиматбаҳо, лал, лоҷвард, абрақ, булури кӯҳӣ ва ғайра тадқиқ шудаанд, ки як қисми онҳо дар хоҷагии халқ истифода бурда мешаванд. иқлиму табиати нотакрори сарзамини мо имконият медиҳад, ки дар ояндаи наздик ҳамрадифи кишварҳои мутараққии ҷаҳон шавем. дар асоси технологияи навтарин ба таври комплексӣ коркард кардани сангҳои гуногун ҳамчун ашёи хом устувории иқтисоди миллиро таъмин менамояд. марҳилаи аввали ҷараёни истеҳсолот дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Зиркон аз қулъаҳои баланди кӯҳҳои осмонбӯс маншаъ мегирад. сангҳо аз захираҳои табиии мамлакат, ки дар ноҳияҳои шаҳри Туз, Шаҳристон, Рӯдакӣ, Ванҷ ва Варзоб мавҷуданд, тавассути воситаҳои нақлиёти боркаш ба шаҳри Душанбе ба корхонаи коркарди санг Зиркон оварда мешавад. сангҳо аз мошини боркашон бо нақлиёти борбардор ба саҳни ҳавлии корхона, ки захирагоҳи ашёи хомро мемонад, фаровардаю ҷогузорӣ мешавад. сипас сангҳо бо ҳамон андозаи аслӣ овардашуда аз конҳо зери дандонаҳои оҳанин интиқол ёфта аз рӯи сантиметрҳои муайян бурида мешаванд. сангҳо баъд аз буридан ин шаклро мегиранд. аммо ин ҳолат ҳанӯз шакли тайёр нест. то марҳилаи ниҳоӣ коркард шуданд, ин сангҳо дар ҳаҷму андозаи аслиашон ба рӯи дастгоҳ гузошта мешавад. дастгоҳ сангро ба дохил мебарад ва санг бо санг суфта гардонида мешавад. корҳои суфтакунию сайқалдиҳии санг, молидани ширеш ва хушк кардани он аз марҳилаи дигари ҷараёни истеҳсолот ба шумор меравад. дар корхонаи Зиркон 5 конҳои канданиҳои сангҳои ороишӣ дар бар мегирад, ки ин ба монанди шаҳри Туз, кони Чашмаи Шимолӣ, ки санги известняк истеҳсол карда мешавад, кони Шаҳристон, мармари Император истеҳсол карда мешавад, кони Рӯдакӣ, дар он ҷо гранитҳо, яъне сангҳои хоро истеҳсол карда мешавад ва кони Ванҷ поймазор, ки дар он ҷо мармари беҳтарини Тоҷикистон истеҳсол мешавад ва кони Харангон дар ноҳияи Варзоб, ин ҳам санги мармари сафед мебошад. мо талош менамем, ки маҳсулоти мо рақобатпазир бошад.
ҳар кӯшишу заҳмати соҳибкорону истеҳсолкунандагон баҳри расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ санъатикунонӣ бо суръати мамлакат метавонад ба рушди минбаъдаи фаъолияти соҳибкорӣ дар кишвар манфиатовар бошад. дар ин замина ёдрас мекунем ки ҷамъияти саҳомии пӯшидаи зиркон дар миқёси мамлакат калонтарин корхонаи коркарди санг ба шумор рафта аз 6 хатти истеҳсолӣ муҷаҳҳаз бо техникаву таҷҳизот ва дастгоҳҳои муосир иборат мебошад. ҳар як хатти истеҳсолӣ хусусиятҳои ба худ хос дорад ва аз якдигар фарқ мекунанд. масалан дар ин хатти истеҳсолӣ тахтасангҳо бо истифода аз нурҳои лазерии дастгоҳ бурида мешавад. айни замон дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи зиркон беш аз 160 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардидаанд. من در اپاراتی گلزنی کار میکنم. مثلا کار ما قدر وزنی نیست، برای که مثلا ما روی نقشه گل فیگورای استفاده برده کار خدا پیش میبریم. رحمت و پیشوای ملت محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امالی رحمان که چنین کارخانه‌های بزرگ را ساختم. ما جوانان در کشور خودمان فعالانه کار میکنیم. коркард ва истеҳсоли маҳсулот аз санг дар корхона бо андоза ва намудҳои гуногун барҳамонда шудааст. дар корхона барои буридани тахтасангҳои андозаашон гуногун инчунин таҷҳизоти махсус дар самти буридани сангҳои калонҳаҷм мавҷуд аст ки дар дигар корхонаҳои коркарди санги мамлакат чунин технология то ҳол мавҷуд нест. корхонаи нави коркарди санг дар ҷумҳурии тоҷикистон бо харҷи 55 миллион сомонӣ аз ҳисоби сармояи мустақим бунёд гардидааст ва масоҳати умумии он 4 гектарро ташкил медиҳад. کارگرای ما بسیارتر جوانان میباشند، جوانان بالایاقت و مهنت دوست فعالیت خوب دارند. صفت کار ما یکم درجه می‌حسابیم برای که اولا صفت کار ما باید خوب باشد، جوابگوی استاندارد جهانی باشد. هر یک مشتری که مقصد با ما میدن محصولات خریدار میکنند، اولا برای صفت محصولات نظر میکنند که ما باید همون محصولاتی که استحصال میکنند با صفت باشند. شرایط برای کارگران ما باید خوب باشد. ما با لباسهای هر فصل مثال کارگران رو تامین میکنیم. корҳои суфтакунию сайқалдиҳии санг, молидани ширеш ва хушк кардани он, андозагириву буридани маҳсулот, сутунпояву дастпояҳо, аз лиҳози бехатарӣ, дуруст насб намудани фаскаҳо, шаклгирию андозагирӣ ҳангоми коркарди сангҳо, тарошидани андозаҳои қисми болоии санг, насби симтурҳо дар пушти санг бо мақсади мустаҳкам будан ҳангоми интиқол, тарошидани дилхоҳ шакли меъморӣ ва кандакории сутунҳо дар корхона тавассути дастгоҳҳо ба таври автоматӣ иҷро карда мешаванд. дар як шабона рӯз дар корхона аз 20 номгӯи сангҳои табиӣ коркар шуда, аз онҳо зиёда аз 50 намуди маҳсулотҳои сохтмонӣ истеҳсол карда мешавад. аллакай маҳсулотҳои истеҳсолшуда дар дохил ва хориҷи мамлакат талаботи худро пайдо кардааст ва айни замон ба кишварҳои хориҷа ва содирот карда шуда истодааст. ва инчунин мо талош дорем ки бозори дохилиро аз сангҳои табиӣ, аз сангҳои ороишии худмон пурра таъмин намоем. роҳбарияти ҷамъияти саҳомии пӯшидаи зиркон иттилоъ доданд ки барои ҷалби бештари мутахассисони маҳаллӣ ба кори доимӣ ва васеъ гардонидани хатти истеҳсолӣ, харидорӣ, воридот ва насби таҷҳизоти муосири коркарди санг дар корхона идома дорад ки ин раванд ҳамзамон ба зиёд шудани ҳаҷми истеҳсолот низ мусоидат мекунад. дар ҳоли ҳозир корхонаи зиркон сангҳои коркардкардаи худро дар асоси фармоиши мизоҷон дар ҳаҷму андозаҳои гуногун ба мамлакатҳои Федератсияи Россия, Қазоқистон ва Ӯзбекистон содирот карда истодааст. талабот дар
худи пойтахт нисбати сангҳои ороишии мо бениҳоят зиёд аст. Инчунин мо қариб ки зиёда аз 10 корхонаҳои сохтмонӣ бо мо шаҳрномаи ҳамкорӣ бастаем ва инчунин мо онҳоро аллакай таъмин карда истодаем, таъминоти онҳоро ба зимма гирифтаем. дар асоси татбиқ шудаи нақшаи генералӣ дар шаҳри Душанбе дар кӯчаҳои Садриддин Айнӣ бояд ки ҳамин сангҳои табиии мо дар биноҳои поёни якум дуюм ошиёнаҳо истифода карда шавад. Инчунин он роҳравҳое ки дар назди биноҳо мешавад, роҳравҳо ҳам аз сангҳои табиии мо бояд ки ороиш дода шавад. то имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон чунин технология танҳо барои ороиш дар рӯи чӯбу тахта мавҷуд буд. Акнун бо таъсиси ин корхона бо истифода аз техника ва технологияи баландсифати замонавӣ, ороиш дар рӯи санг низ имконпазир гардид ки талаботи имрӯзаи бозори масъулаи сохтмониро метавонад қонеъ гардонад. Бештари техникаҳои насбшуда ҳангоми буриш ва ороиши санг бо об кор мекунанд. дар маҷмӯъ дар корхонаи нави коркарди санг зиёда аз 40 номгӯи дастгоҳу таҷҳизоти муосир васлу насб гардидааст. ин дастгоҳҳо бо низоми идоракунии барномавии рақамӣ муҷаҳҳаз буда дар дилхоҳ шакл нақшҳоро болои санг қолабгирӣ, ороиш ва тасвир менамоянд. бо ҳамин усул маҳсулот ба маводи мавзун табдил меёбад. аз ҷумла сангҳои ороишӣ, лавҳаҳои мармарӣ бо андозаҳои гуногун, фаввораҳо, сотунчаҳои нақшин, зертахтаи роғҳои байни фарш ва девор, сафолакҳои сангин, зинаҳо, зерпоя, сабадҳои ҳархела, лавҳи хӯрокпазӣ, зертахтаҳои тиреза, ҳайкалҳо, чипангчаҳо, оташдонҳо, сутунҳои калонҳаҷми гуногуншакл бо нақшу нигори миллӣ ва дигар намуди маҳсулот аз санг дар шаклҳои муосири санъати меъморӣ истеҳсол мешаванд. аз 20 номгӯи сангҳои коркардшаванда император аз рӯи намуд, шакл, нақш ва фармоиш ҷойи аввалро мегирад ки диққати фармоишгаронро ба худ бештар ҷалб кардааст. ин мармари далёни боло дар худи ҳудуди ҷумҳурӣ, номгӯи ҷаҳониаш ин номи император ном дорад ки ин санг дар ҷаҳон дар ду давлат истихроҷ карда мешавад. якум дар Испания, дуюм дар Тоҷикистон. ин санг дар Тоҷикистон пеш аз революсия кашф шудааст ва солҳои 1948 сар карда геологҳои рус инро омӯзиш карданд ва аз ҳамон замон мо фақат дар ҳамин давраи ҳозир мо инро фақат коркар карда истодаем ва таваҷҷӯҳи мардум ҳам нисбати ҳамин санг бениҳоят зиёд аст ва бренди санги имсолаи мо ҳамин санг мебошад. заминаи асосии фаъолияти корхонаро сангҳои табиии кишвар ташкил медиҳад. корҳои истихроҷи санг дар конҳои мамлакат тариқи технологияи ҳозиразамон бароҳ монда шуда, маҳсулоти корхона аз рӯи сифати рангу ороиш бо истеҳсолоти кишварҳои мутараққии ҷаҳон рақобатпазир аст. ба ақидаи мутахассисон, бунёди чунин корхона дар саноати кӯҳкорӣ ва истифодаи захираҳои табиии кишвар барои рушди соҳа такони ҷиддӣ мебахшад. зиёд кардани хатти истеҳсолӣ ва навъҳои гуногуни маҳсулот, ҷойҳои нави корӣ, боз ҳам беҳтар гардонидани сифати кор, инчунин бастани шартномаҳои нави ҳамкорӣ, дурнамои ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Зиркон мебошад.